ай ҳама хатогӣ, ай ҳама калон ҳаме ки то што вақте болаи шахсияташон кор намекунанд, баъд не ки роҳбари тиҷорат, балки ғуломи тиҷорат мешаванд. Тиҷорат идорашон мекунанд, не ки тиҷорат идора мекунанд. 100%. Шумо ҳамеша фаҳмидан, не ки ҳозир команда кор кесаи система кор. То ҳами курси шуморо гузаштанам, ман рости гап ҳами Кори ҷисмонира бовар имрӯз чизе ки шумо гуфтен ҳами корда будам. Баъд биромадам оста яке якбора биромадаам намешида. 100%. Оста яъне ки ба ҷои худтон ҳама одама мемонену пеш бурдан мегирен ша. 100%. Ягон ёрдам дар кор шава, ҳо аввалаш да ёрдам мекунен, мефаҳмонен ша. Лекин худоро шукр ҳозир бачаҳои мо ҳамаш яъне ки шогирд не, ҳамашон устоанд, яъне ки ҳамашон профессионаланд, Мутахассисанд. кори худшона 100% медонанд. 100%. Боя ягон ҷои дигаша ку ман яке мешава ки ман ягон ҷоша хато гап занам ку бо мара поправить карда меонад, ислоҳ карда меонад ки ихел нест бо гуфта меонад, ва бегум ҳо